ассалому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам ки ҳама каса хубу бардам бошед. Касое ки дар ғарибӣ ҳастед, аллоҳ барори коратон диҳад. Касое ки дар Тоҷикистон ҳастед, ҳамеша саломату бардам бошед. Ба шумо низ барори кор комёбиҳо орзумандам. Тоҷикистон имрӯз ба 10 миллион аҳолӣ расидем. 10 миллион шудем. Алҳамдулиллаҳ, худованд кунад ки ба 20 миллиону 50 миллион расем. Алҳамдулиллаҳ ки мо дар рӯи ҷаҳон аз 50 миллион зиёд ҳастем. худо кунад ки дар Тоҷикистон аз 20 миллион зиёд шавем. аллоҳ ҳамеша сарбаланд бошем, тоҷикҳои тоҷдор бошем ва мисли ҳар вақта ҳамеша дар як гиребон сар бурорем, иттифоқ бошем, дар фикри якдигар бошем, гуҷой бошем, фақат сарбаланду пирӯзу иттифоқ бошем. имрӯз ман рости даромадам, дар инстаграми хабарро шунидам, хеле хурсанд шудам ва ногуфта намонад ки рости ман нав даромадам. дар инстаграм тач хабар медиҳад ки ҷаноби олии муҳтарам Эмомалии Раҳмон пешои миллат ба ин оила хона тӯҳфа карданд. аллоҳ ба касбу кори ҳамин хонадону аллоҳ умри ҷаноби олиро дароз кунад. раҳмат ки ҳама хел чизое ба назар мегиранд. худованд Тоҷикистон аз ин ҳам ободу зебо шавад. ҳамеша сарбаланд бошем. дӯстои азиз, мо рости Россия, Америка ва дигар давлатҳо гул мекунаду суд не. худо гӯям ки фақат ватан обод бошад. дар ҷои дигар ҷойҳо мақсад ин алҳамдулиллаҳ аз ҳамин ҷо ҳам зиндагиҳомо дар гузаштан ҳамин ҷо ҳам ба чиз кунем, не ки ватан бо дигарай. худованд ҳамеша Тоҷикистон ободу зебо бошад. ман медонам ки ҳозир бо сар мекунанд, дар ягон комментариҳои безеб менависанд. дӯстои азиз, ҳама ҷо проблема дорад. Проблема оста оста ҳал мекунем иншоаллоҳ. ҳар хонаи ҳамаи мо шумо ҳам проблема дорад. як давлати калона якбора гирифта Дубай кардан осон нест. оҳиста оҳиста душанбе аз Дубай ҳам гузашта истодааст. алҳамдулиллаҳ 10 миллион шудем. муборак бошад. худо 20 миллион шавем ва дар рӯи ҷаҳон тоҷикҳои рӯи дунё, мусулмонои рӯи дунё ҳамеша саломат бошем. Тоҷикистон ба пеш, ободу сарбаланду пирӯз бошем. салому алайкум.